Ассалому алайкум, бардоро. Салом бар ҳама подписчикони канали Авто Таҷикистан. Бардоро, бисёри бардори ғариб мо хоҳиш карда буданд ки Toyota Camry ба навор бигирӣ. Мо тасмим гирифтем ки як навор фақат Toyota Camry-ҳоро ба навор бигирем. Бо як навори нави ҷадид Toyotaҳо дар хизмати шумоем. албатта ки шумо ҳам дастгирӣ кардани моро фаромӯш насозед. дастгирӣ аз тарафи шумо танҳо лайк мондан мебошад ва касоне ки дар канали мо подписатсия кардагӣ нестанд, ҳатман подписатсия кунанд ва зангулашаи каналро пахш кунед. раҳмат барои дастгиритон бардоро. аз дастгири ҳар яки шумо миннатдорем. рақамҳое ки дар рӯи экран дидестен, мошинҳои фурӯшиятонро дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумот равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорро мекунем. бардоро дастгирӣ кунем, видеоро падилитса кунед дар имо, ватсап ва дигар сайтҳо. мезгарем ба мошинҳои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии мо бардоро Toyota Camry мебошад ки соли бариши 2009 объеми мотор 2.4 Isuzu швориш бензин газ. коробка пердашаша автоматаи ва дар ҳаминҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. ягон камдиҳо расход надорад, ҳуҷҷат дорад, утилизатсия дорад. ҳама ҷои мошин 100%. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нақша 81,000 сомонӣ гуфтааст ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. бардоро, кадоме аз шумо агар мошинои фурӯшӣ дошта бошад, дар рақамҳои комментария бидагӣ дар имо ё ватсапи мо сурат ва маълумотро равон кунед. мо дар наворҳои оянда пешкаши харидорро мекунем ва бардоро дастгирӣ кунед, лайкҳоро бизанед, дар канал ҳатман подписатсия кунед. برادرجانم سگرای بزن میخواین زن بگیرین میتونین عیب بزنین. فهمیدی برادرجانم؟ این برای همخوابگی را درست کردن. برادرجانم برادرایی که مثال پیر شدگی روش تلاش شدگی روش افگار شدگی این کوش ببینن میتونین برادرجانم مراجعت کن. الحمدلله تواری نوای ماشین اوتی ما بردارو Toyota Camry мебошад ки соли бариши 2011 объеми мотор 2.5 Isuzu швориш бензин. коробка пердашаша автоматаи ва дар ҳаминҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. то моҳи июла ҳуҷҷат дорад, то моҳи июла тонировка ҳаст ва утилизатсия дорад. мошин 100%. ходовои мотор, коробка ҳама 100%. мошин ягон камдиҳо расход надорад. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. мошин қарор дорад дар шаҳри Турсунзода. нақша 151,000 сомонӣ гуфтааст ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошини авватии мо бардоро Toyota Camry мебошад ки соли бариши 2019 объеми мотор 2.5 Isuzu швориш бензин. коробка пердашаша автоматаи ва дар ҳаминҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. мошин вагонай бардоро. тонировка солона дорад, ҳуҷҷати солона дорад, утилизатсия ҳаст. мошин 100%. мошина фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. варианти алиши ҳам аст, фақат ба мошин. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нақша 179,000 сомонӣ гуфтааст ки бо савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо шумо. мошини авватии мо бардоро Toyota Camry мебошад ки соли бариши 2010 объеми мотор 2.5 Isuzu швориш бензин. коробка пердашаша автоматаи ва дар ҳаминҷа соҳибаш гуфтааст ки мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад. кондитсионер ях, мотор, коробка, ходовои 100%. мошина фақат ҳуҷҷатош будшага ҳуҷҷат менӣ, тамом. мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе.
нақш 115,000 сомонӣ гуфта истед ки боз савдо ҳам мешавад. рақамҳо барои маълумоти бештар дар рӯи экрани мо ва шумо. бардоро кадоме аз шумо агар мошинои фурӯш дошта бошад дар рақамҳои комментария бидагӣ дар имо ё ватсаби мо сурат ва маълумотшо равон кунед. мо дар намоишкунанда пешкаши харидорӣ мекунем ва кадоме шумо дошт чӣ навъи мошине ки дар кор бошад номашро дар комментария бинависед. мо ҳамон навъи мошинаро наворҳоша бисёртар мекунем.